Бародаро салом алейкум. Рафтем бародаро. Хатогиҳои кинои Титаник. ва бародаро пеш ай видеоро давом додам, дар комментария ссилка ҳастай метавонем бигзарен, регистратсия кунен, ҳам хитон сум кор кунен дар бурди ҷангувару бозингаро ва ҳам каналда дастгирӣ шавад. Ссилка дар комментария закрепит кардагиам. Вақте ки Роуз ба пушт мезана, гӯшпорош мегризанд. Иҷоша фаҳмидем бародаро. Шляпае ки дар дасти пассажир буд, кадр иваз мешава, айдални ба ближний план, кадр иваз мешава, шляпа дар сар шавиҷи. Ва дар ҳамин кадр бародаро хатогии дигае ки одаме ки мегзара ба пеши актёро, палтои сиёҳи дароз дора, ба як пиҷак иваз мешава. Дар як лаҳза гузашта то рости актёрро миёя, актёрро гузаштана уже шокош иваз мешава. Айҷашам бародаро хатогишон дар вақте. Затем уехал в Лос-Анджелес, на пирс в Санта-Монике. Обещай, что когда-нибудь ты меня свозишь туда. Будем кататься на американских горках, пока нас не затошнит. Соли 1912 американский горка набуд дар уҷо. А дар инҷа бародаро ки фаҳмид хатогира аҳамият бутен хушу. Нафаҳмиден. Нигоҳ кунед бародаро. Вақте ки бисёр ҳама эффекта одамо дар мошин метавонанд истифода баранд. Мисол мегирем ба кавои оинаи мошинат ё ин ки задни оина. Вақте агар ту ба кавоя дахилат направит кунӣ хита бинӣ, раҳа намебинӣ. Ва агар ки раҳда направит кунӣ хита намебинӣ. А дар инҷа мо нигоҳ дорем, мисол шумо худтон ҳис кунед дар ҷои камерачӣ. Дар оина кира мебинед? Бале. Значит ӯ худча дар оина надиста, ӯ камерачи диста оинада. А дар инҷа боша хуб камера дар тиреза дида мешавад. Дар инҷа боша бародаро шабай дар дуруни карабл мо айтризо кабутӣ мебинем. Мисли рӯзи рӯшан. Кадр вақте ки иваз мешава мебинем шабай. Дар асли хеле хатогиҳо чӣ хел мешава бародаро. И ягон карабл дар дуруни ягон баҳр ягон чиз неста. И карабл просто декоратсия ва тирезош да хромакея. Ки мо дар видео истифода мебарем ва дар уҷо монтаж мекунам, мақсад берун намемонанд. Хатоги ҳамие ки ҳаму кабут экрани кабуте ки дар пушти карабл мондагиам бояд ки дар ҳамин вақт намемонданд, мегирифтанд ё ки ура дар монтаж иваз мекарданд ба мисли шабворӣ ё ки просто сияш мекарданд. Дар вақти ужун кардан Роуз перчатка надора. Дар класси 3 бо Ҷек рақс кардестай дариҷам перчатка надора. А дар леси 3 боша вақте ки бо Ҷек бомехра перчатка дора. Фокус нигай карочи. Дар инҷа боша як бор карсети Роуза сахт маҳкам мекунанд. Кадр иваз мешава. бо ҳамин кора як бор дига кардесай. Чӣ карсетае ки дам ба дам мешавад. Мисол мегирем шумо бандаи попиштона то охира кашиден, бояд ки греҳи охирона кунен. Чӣ вақт ба худ мешавад бояд сара каҷамаш мекунем. ва чӣ хеле ки гуфтем бародаро лодкае ки дар Титаник дар кинош истифода бурдагиан, ӯ Титаник айрус нест, албатта Испания айро сохтагиан ва интереснигиш чие ки меҳнати во аҳсан ки чандин намуди ҳамира сохтагиан фаҳмида мешавад айҷа. Яъне ки чӣ хеле мо мефаҳмем. Шумо бинии карабла нигоҳ кунед ки чӣ хел иваз мешавад. Дар як кадр ихелай, дар дига кадр ихел. Ва ҳатто решоткаоша бинем бародаро ки чӣ хел байнашон зазор дорад. гӯшборои Роуз вақте ки вертолёт мефуроранша иваз мешавад. ва бо обратно бармегардам ба гӯшборои аввалина. ва хайрият ки ҳамин хел то охира места. Ва и дар боша бародаро ба фикрам ки дарои асри 21 яъне ки сенсор дора. Вагарна ин ҳолата чӣ хел мефаҳмонӣ. Вақте ки Роуз меояд, шумо дидестен ки дасти чапиу дар пеши баршай. Агар дара ҳуй мекард, ба дасти чап шуй мекард. Хорошо, хай может ба дасти ростшам ҳуй кунад, но это хай у қадар хуб намешавад. Не ки хорошо мегем ба дасти чапш не рост хай кардагӣ. Ки шумо аҳамият дем бародаро, умуман ягон дастш ҷумондагӣ нест. Пешай омадани ӯ дар худаш ҳуй мешавад. Албатта ин кора ёрдамчиҳо дар вақти сиёмка мекунанд. Не ки ира бояд ҳамин намуди кунӣ ки тамошобин нафаҳмад. Ошибка меяд ки тамошобин мефаҳмад. Ай хатогира ба фикрам ки любой кас метавонад бифаҳмад. Дар ҷа расма аз хати рост сар мекунад, кадри иваз мешавад, хати рост куҷои нобуд шуд. ва бародаро чӣ ки дар аввали видео гуфтем дар бораи расм бо гап мезанем, шумо нигоҳ кунед ки Ҷек чӣ гуна расма кашидиста буд. ҳамин расма чанд сол баъд дар дуруни об ёфтанд. Шумо як бор нигоҳ кунед, магар ҳамун расма? Не, албатта. Ира мегӯяд дар принтер печат кардагӣ. Дар инҷа бародаро хатогии техническая, яъне ки мисол мегирем дар ҳамин кино ҳамун соли ки ҳамин ҳодисаи бо карабл рух дода гузаштагӣ буд, ҳамун солаё нишон додасиянд. Правилно, ҳамин хотир бояд ки ҳама техникаҳо ҳама либосҳо ба ҳамун сола бояд ки мутобиқат кунад. ҳай гуна фонарикҳои ксенон дар ӯ вақт ай ки ҷо пайдо шуданд. Дар инҷа боша бародаро ин рул рангша иваз мекунад.
дар инҷа бардора як кадра ду бор нишон метаванд, барое ки тамошобин фикр кунад ки ами кафидагӣ бисёр шидагӣ, просто ки ай ду ракурс камера кардагӣ, не ки ам як ҷое. Вақте ки айсберга меёванд соат 1:40, ай баин 5 минути ҳодиса мегзарад, соат 11:41. Дар инҷа боша вақте ки Фабрисио ховад, мо хуб мебинем ки дар болои ӯ рӯшанӣ оместа ба мисли дари кушода. Вақте ки ӯ ай крават мехамба, хона торикай, дар пар пӯшидагӣ, бошим призрак дара махкам кард. Дар инҷа боша кӯдак прямо дар камера нигоҳ дорад. Хай барои кор айсар снимат карданам хуб нест. Касе ки агар маълумот дар бораи кишти Титаник будонад, тамоми карабл аз оҳаное ки заклёпка қати маҳкам кардагие, ҳамахе сохтагие. Ҳамеша кадрое ки роли карабла девори бетонӣ иҷро мекунанд. Бай бардора, инҷа карабл нест, инами кадре ки мебинед бетоне просто. Барои ки карабл ине хеле метавад. Дари иллюминатор боша микрофон метавад. Дар инҷа бардора қадар столи вазмине ки бандит шидагӣ буд, ҷоша иваз мекунад. Ман фикр мекунам ки ҷек ба пош кашида гирифтагие. дар инҷа бардора служебный коридор махсус табличка дорад. Ами таблица набуд вақте ки главный ролиё грехтеста буданд. Дар ин кадр боша ҳарди кравато заправка кардагиян чихеде ки дар корай. Як лаҳза пас ҳавиҷа болист кашолай. Вай байн як лаҳзаи дига мегзара, таксари бохша кашол мекунад. Фикр мекунам мехоҳад ки ӯро бупартоян чон то хабарован. Дар инҷа бардор режиссёро хато кардагиян дар бораи оне ки патсценарий мисол бояд ки оби ами дуруни ки ҷек истодагия бояд ки -2 градус бошад. Дар дуруи оби ки -2 градуса шумо метавонед бардорам хеле спокойно бестем бо мусобуси ки не спокойно болои стол бароен вобшим хеле кор карда метавонед -2 градуса. Дар инҷа роуз шира мешкана барои тавара гирифтан. Вақте ки шикаста шуд шумо нигоҳ кунед ки погиза шишаҳо мереза. Анаки бояд тавара бигира вақте ки гирифтанӣ мешавад шишаҳо ҷошнанд. Дар ин кадр боша роуз тавара рост мемона, кадр иваз мешавад, тавар каҷилай. Дар вақте ки роуз бояд нарушникҳои ҷека бизана, бибара ба тавар, ҷек ҳамон қадаре метарса ки не тарра мекунад, патияшкош нобуд мешавад, аҳамият дидем. Ва ин хел ҳолатам бардора ҳар кас аҳамият наметавад, мақсад ки ҳисоб мекунад тиррои парондагии оружиеро. Ин намуди оружия 7 тир дорад, дар кино 8 бор мепаронад. Яки ба ёд қатӣ. Дар инҷа боша бардора хатогӣ слишком мебадай. Ҳодиса шаб рух додестай. Шумо як бор трезора нигоҳ кунем. Ай куҷо ин намуд рӯшанӣ ай трезак дар ҳолате ки карабл шаб ғарқ шудестай. Дар инҷа боша бардора ин хел саҳнаҳода каскадёро бозӣ мекунад барои оне не ки мақсад актёрро наметавонанд. Мумкин аст ки актёр бутона просто хатар дар ҷае ки яке агар актёр травма бигира, далши саҳнаро ки мебозад. Ҳама кор мемура барои ҳамин хел ҳолатода каскадёрро мегиранд ва монтаж қади рӯҳошона рӯҳои актёрои главнҷа мемонанд. Не ки на он қадар созмондагӣ дар кадр аҳамият диден як бор. Дар инҷа сафпадени хела вазмини баъд дар ҳаёти реалӣ ҳамин хел ҳолата шумо метавонед бинед ки дар ҳамин қадар территорияи калон шумо ҳамон моменти пеши дари маҳкам меянд ки ба пештон одами калидор мегзарад. Корошон сафеда ба фикрам. Ҳада ягон ҷо қайтарма кардагӣ. Дар инҷа боша бардор ин қадар муддати дароз дар дуруни оби минусавои температура доштагӣ мегарданд. хел одам сос гап зада наметавонам. Дар инҷа бинед ки чӣ хел булбулакшон мехонанд. Ва на лавшон кабутай на бинишон. Я намуд дианги мегӯй навай самона бармандият. Дар инҷа бардора шумо чӣ хел метавонед фаҳмед ки лодкоҳора дар карабл ҳамон хеле установка мекунанд ки ҳамин хеле азоб қати ӯро бигири чапа кардам. яъне ки мақсади инженеро дар чӣ буд? Одам вақти ғарқ шудана бояд анам ки азоб каша, яъне ки меҳнат кунад то ки зинда монам. Не бародар, дар асл ё махсус конструксия ҳаст ки худаш меёрад рости кранвори, мисли кранвори мақсад дуруни овда ҳуй метавад лодкаро. Дар инҷа боша бародаро хеле қинай фаҳмиданаш, яъне ки дар пушти тиреза подсветка мондаг, яъне ки рӯшанӣ кардаистанд. Вале барои ба зеб омадани кадр не ки охири хеле бад не ки ҳама бифаҳмам. Всё-таки берун дар берун тараки рӯшанӣ мекунад. Дуюм ошибка кафидани тирезаҳо. Дар як кадр мо мебинем ки сеюм тиреза мешкана, баъди ӯ чорум тиреза. Дар кадри дигари чорум мешкана, баъди ӯ сеюм. Вақте ки ов уже ай болои куполаи карабл мереза, ин тирезаҳо бояд ки аллакай таги об бошанд. Чӣ хел бародаро шумо метавонед тасаввур кунед ки масад ин карабл аиҷаш уже об омадеста, не ки иҷаш доли наомада. Как қонуни физикиро ҷазир карда. Дар инҷа боша карабл дар як лаҳза ҳам тарай бо мегарда, қоқ мешава, бо қоқай мегарда, тар мешава, тар қоқ тар бошим вас шудан мегирад.
адариҷа боша ай винто ов рехтесай неки хечи ов рехтесай мохи винто қоқан чихела ов рехтесай и ова дар монтаж кардагия намест ки винта таркне но як сат лош шуд ай дани актёро пар баромадесай дар охирон момент ва дар моменте ки ова дар лодка шитагия ай қавақ чи вода гарм буд яъне ки нахо ҳамин қадар разнесай температура шава ки учин гарм буд ай дани ова пар набуромаде ҳавл набуромаде сабуд аз айҷа уже баромадест дар асл бардор актёро дар вақти карабл шикастан ҳеҷ ҷо намеғалтидан агар ки оро ба трос намекашида ягон кас яъне ки ин кино чӣ хел тайёр мешава бардор карабл ҳеҷи хеле нишеб нест просто оро дар камерам хел мекунам ва одамро ба трос кашидаистем трос адидем вообще ин мардак ягон жилет надорад вақти қалтиданда дар тана жилет пайдо мешавад адариҷа дар бораи садо одамои ғарқшаванда ҳеҷ ками тахтара надид ва ҳардиями дидам халос шуд вай ҳама дар ҷои бисёр одаморо ғазабӣ мекунад ҳамин ҷои кино ки чӣ ба ҷек даре ки дар болош роуз буд дар болои ҳамон набуромад чӣ ба натонист мешид ки жилети роуза бигиранд дар таи дар бимонанд грузоподъёмни дар бо состар шавад бубурояд мешид ник чӣ ба набуромад офитсерое ки дар шлюпканд фонарик надоштанд ин фонарикҳоам ба фикрам ранги тангин пайдо мешаванд дар ин ҷо бардор сам интересно тамошо кунед хитон биёвем наёфтин хатогира чихел дар як океани калон овоз садо метавад чихеле ки мо медонем садо дар кадом ҳолат мешавад дар вақте ки дар як ҷо мезана гашта садо эхо мешавад бигем дар як океани калон чихел овоз эхо метавад айҷаш бардор хела тупоист ки барои чӣ ки гӯё ки роза кофтесиян неки ура намеёванд барои чӣ ки ӯ дар болош я адёл парсутагия агар дар асл мебуд ҳар як одаме ки таги адёл да ура руша проверка мекарданд агар дар асл мебуд адариҷа боша просто свободна истодагия неки намеёванша адариҷа бардора кира бовариш меяд ки роз фақат дар чорум рӯз ба дар кисаш ҳамин гарданбанда меёвад метавонед шумо тасаввур кунед одамеро ки либос дар танаша ва кисаи ҳамора намекова хай намекова дастам алхан намедозӣ ман намедонам ки хел одам вуҷуд дошта боша ками қадар вақт даста дар кисаат надозӣ хай барои кофтани просто гарм шай просто дастот кашол нарай адариҷа бардора ин кампир ба ҳамин бриллиант метавонад ки ҳама набераҳоша бой кунад яъне ки фикр мекунад набераҳом чӣ дар кор хубуш мепарсонша дурёвда чӣ смисл ку фикри ақиқат набардор дар комментария бинависед ҳамада хайр то видеоҳои оянда.